Дастако дард набинад. Ана ҳамин хел, ҷиян, падару бобои ману ту аз ҳисоби ҳамин касб нон хӯрда, фарзандоя калон кардагӣ. Ману ту бояд ки ана ҳамин касби падарира равнақ дем, ривоҷ дем, яъне ки барои мардум ҳамин асбобҳои мусиқия омода кунем, ки ҳама дар тӯю дар сур истифода баранд. Ана ҳамин ҷияни ман, писари акои мулло Маҳмад Латиф, кӯдак буд, омада ҳамин устохона нигоҳ карда мешишту асбобҳое гирифта менавохт. Ҳамин ҳунари дасти устои калон. Ин ҳамон аком сохтагӣ будам, ёдам аст. Манам ҳамин дар сохтани ҳамин ҳисса дорам. Бале. Салому алейкум, устоди бузург. Биё, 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 биё. Хеле тинҷӣ? Ман як тор харидам. Хуб, хуб. Ҳамин як гирифта, бина чи. Ин тараф, ин тараф биё, гузар, гузар, гузар. Тора аз куҷо харидӣ? Аз бозор. Аз бозор? Бале. Ҳозир. Хуб будааст. Тори, тори хуб, тори нағз. Ин маҳсули кори усто Қодир бошад, ҳам мегум, а ҷан? Як навоз чия бибинам. Қодир, ҳа. Тор хуб аст. Офарин. Устоди бузург. Офарин, офарин. Маротиби дигар худатон навозед, бо дастони худ навозед. Ана ман Чаро овози ширин дошт? Тоза, а? Бисёр тоза, Тоза. бисёр зебо. Муборак шавад, муборак шавад. Ой, Муборак шавад. Ҷиян, бовар кун, тори бисёр овозаш хуш, ширин. Фақат медони, чӣ кор мекунӣ? Чикор кунам? Агар минбаъда вақт ёбӣ, вақт ёбӣ, Бале. ҳамин дасташа, ҳамин косааш иваз кунӣ, тамом. Чӣ?